дар ин ҷаҳон ҳаст нафаре ки ягон бор орзуи пайдо кардани ганҷе накарда бошад. ба фикрам аксари мо дар тахаюлоти худ ғарқи он мешавем ки гӯё имрӯз ё фардо ганҷе пайдо мекунем. ё бо ин фикр мо хоб меравем, ё бо ин фикр мо аз хоб бармехезем. лекин ганҷи асосӣ дар чист ва аз куҷо ин ганҷро мо пайдо намоем? Бо мо бошед ва аз ин гуфтаҳо баҳраманд гардед. ганҷинаи ҳикмат. эй писарам, таълими маро фаромӯш накун ва бигзор дили ту аҳкоми маро маҳфуз дорад, зеро ки дарозии айём ва солҳои ҳаёт ва осоиштагиро барои ту афзун хоҳанд кард. бигзор эҳсон ва ростӣ туро тарк накунад. онҳоро ба гардани худ бибанд ва бар лавҳи дили худ бинавис ва дар назари худо ва одамон таваҷҷӯҳ ва шиносоии нек пайдо хоҳӣ кард. бо тамоми дили худ ба худованд таваккал намо ва ба хиради худ такя накун. дар ҳамаи тариқҳои худ ӯро дарк намо ва ӯ роҳҳои туро ҳамвор хоҳад кард. дар назари худат хиратманд набош. аз худованд битарс ва аз бадӣ дур шав. ин барои нофи ту офият ва барои устухонҳои ту илик хоҳад шуд. аз дороии худ ва аз гузини тамоми ҳосилоти худ худовандро ҷалол деҳ ва анборҳои ту то ба ҳадди фаровонӣ пур хоҳанд шуд ва чархуштҳои ту аз шираи ангур лабрез хоҳанд гардид. эй писарам, ҷазои худовандро рад накун ва аз маззамати ӯ дилгир нашав, зеро ки худованд ҳар киро дӯст дорад, вайро мазаммат мекунад ва ба вай монанди падар ба писараш таваҷҷӯҳ менамояд. хушо касе ки ҳикмат пайдо кардааст ва касе ки ба хират ноил шудааст, зеро ки фоидаи он аз фоидаи нуқра ва ҳосили он аз зари холис беҳтар аст. он аз ҷавоҳир азизтар аст ва ҳеҷ чизи дилхоҳи ту ба он баробар нест. дар ямини он дарозии айём аст ва дар дасти чапи он сарват ва ҷалол. роҳҳои он роҳҳои хуш аст ва ҳамаи тариқҳои он осоиштагӣ. барои касоне ки онро нигоҳ медоранд нахли ҳаёт аст ва хушо касе ки онро маҳфуз медорад. худованд заминро бо ҳикмат бунёд кард, осмонро бо хират барқарор намуд. бо ҳикмати ӯ вартаҳо шикофта шуд ва абрҳо шабнамро меборонад. эй писарам, ин чизҳо аз назарат дур нашавад. зеҳн ва фаросатро нигаҳдорӣ намо ва онҳо барои ҷони ту ҳаёт ва барои гардани ту зевар хоҳанд буд. он гоҳ дар роҳи худ бо амният қадамгузор хоҳӣ шуд ва пои ту нахоҳад лағжид. вақте ки хоб равӣ нахоҳӣ тарсид ва чун хобат барад хоби ту ширин хоҳад буд. аз ваҳми ногаҳонӣ нахоҳӣ тарсид ва аз ситами шарирон вақте ки падид ояд, зеро ки худованд умедбахши ту хоҳад буд ва пои туро аз дом нигоҳ хоҳад дошт. аз некӣ кардан ба муҳтоҷе даст накаш. вақте ки кардани он аз дастат ояд, ба ёри худ нагӯй бирав ва бозгард ва фардо хоҳам дод. вақте ки дар пеши худ дошта бошӣ, дар ҳаққи ёри худ андешаи бад накун. вақте ки вай пеши ту бо эътимод нишаста бошад, бо касе бесабаб муноқиша накун. вақте ки вай ба ту бадӣ накарда бошад, аз шахси золим ҳасад набар ва аз роҳҳои вай ҳеҷ якеро интихоб накун, зеро ки каҷкор назди худованд зишт аст, аммо бо росткорон ӯ марҳами асрор аст. лаънати худованд бар хонаи шарир аст, вале маскани одилонро ӯ баракат медиҳад. масхарабозонро ӯ албатта тамасхур мекунад, лекин ба фурӯтанон файз мебахшад. хиратмандон вориси ҷалол мешаванд, вале аблаҳон ба худ нанг меоваранд. эй писарон, насиҳати падарро бишнавед ва диққат намоед
то ки хират биомӯзед, зеро ки ба шумо сабақи некӯ медиҳам. таълими маро тарк накунед. вақте ки ман дар хонаи падари худ писар будам ва пеши модари худ азиз ва ягона, ӯ маро таълим медод ва ба ман мегуфт: бигзор дили ту суханони маро маҳфуз дорад, аҳкоми маро нигаҳ дор ва зиндагӣ бикун. ҳикмат ба даст овар, хират ба даст овар, инро фаромӯш накун ва аз гуфтаҳои даҳони ман сар мабеч. онро тарк накун ва он туро ҳифз хоҳад кард. онро дӯст дор ва он туро нигаҳбонӣ хоҳад кард. ибтидои ҳама чиз ҳикмат аст. пас ҳикмат ба даст овар ва бо тамоми дороии худ хират ба даст овар. онро қадрдонӣ намо ва он туро баланд хоҳад бардошт. агар онро дар оғӯш кашӣ, он туро ҷалол хоҳад дод. бар сарат тоҷи латофат хоҳад гузошт ва афсари шафқат ба ту ато хоҳад кард. эй писарам, бишнав ва суханони маро қабул намо ва солҳои умри ту афзун хоҳад шуд. тариқи ҳикматро ба ту меомӯзам. бар роҳҳои ростӣ туро ҳидоят менамоям. ҳангоме ки роҳ равӣ, қадамҳоят танг нахоҳад шуд ва ҳангоме ки бидавӣ, пешпо нахоҳӣ хӯрд. насиҳатро нигаҳ дор, тарк накун. онро маҳфуз дор, зеро ки он ҳаёти туст. ба роҳи шарирон дохил нашав ва дар тариқи бадкешон қадам нагузор. онро рад намо. дар он қадамгузор нашав. аз он канорагирӣ намуда гузашта рав. чунки агар бадӣ накунанд, хобашон намебарад ва агар касеро пешпо надиҳанд, хобашон мегурезад. зеро ки нони шароратро мехӯранд ва шароби зулмро менӯшанд. вале тариқи одилон мисли нури саҳар аст ки то нимрӯзӣ то рафт бештар медурахшад. роҳи шарирон мисли зулмот аст. намедонанд ки ба чӣ пешпо мехӯранд. эй писарам, ба суханони ман диққат намо. ба гуфтаҳои ман гӯши худро бикшо. онҳо аз назарат дур нашаванд. онҳоро андаруни дили худ маҳфуз дор. зеро ҳар ки онҳоро биёбад, барои вай онҳо ҳаёт аст ва барои тамоми ҷисми вай офият аст. бештар аз ҳар чизи ҳифзталаб дили худро маҳфуз дор, зеро ки зуҳуроти ҳаёт аз он аст. кизбро аз даҳони худ рад намо ва маломатро аз лабҳои худ дур соз. бигзор чашмони ту рост бингарад ва мижгони ту ба самти рӯбарӯ равона бошад. барои пояҳои худ роҳро ҳамвор намо, то ки ҳамаи тариқҳои ту рост бошад. ба тарафи рост ва чап моил нашав. пои худро аз бадӣ дур соз. идомаи ин мавзӯи бениҳоят ҷолибро дар барномаҳои оянда хоҳед шунид. مرا از درد و رها نمودی، رها نمودی. دستی من ذکر دوزخ که دیگر بار بگو فرو نمایم. عطا کردی برایم عمر جاوی که وصفی عشق پا کدر سرایم، که وصفی عشق پا قدر سرایم.